ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экран буда рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Opel Astra Caravan, Opel Hatchback, Opel Sedan, Daewoo Nexi, мошинои советски, Toyota Camry 2 ва Mercedes-ои сечка объёмӣ ва дигар намуд мошин аст ки бо нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем, яъне ки срочно ҳамаша рӯй кардам. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор астанд. Мо дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 158 сомонӣ. мо бошад навори имрӯза расар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд, як компанияи хуберо ба шумо тавсия метавонем ки Пересечена Граница. компанияка Баҳром ва компанияка Рузиқул хизматрасонии худашро ба шумо пешкаш мекунанд. ин яка таҷрибаи 8-солаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московская област ва территорияи МКАД, аэропорт ва тарафҳои метро аз ҳамун территорияи ҷои хонаҳотон омада худашро мегиранд, ба сарҳади Қазоқистон бурда соқу саломат мебиёранд. ва инчунин территорияи Тоҷикистон ҳам мераванд ки чанд он мошин доранд ки агар шумо хоҳед ба Тоҷикистон ҳам бурда мерасонанд, яъне ки ба Тоҷикистон ҳам мераванд. агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва муомила мекунанд. компания беҳтарин аст, мошиношон мошинои замонавӣ, мақсад ки ҳамаи комфортошон мошиношон дорад. ин ҳамин рақамҳо аст. якумаш рақамҳои мегафон, яъне ки рақамҳои Россия 25 WhatsApp дорад ва дуюмаш 35. ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунанд ва WhatsApp ҳам пайваст доранд. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумот гирем. компанияка Баҳром ба шумо маромад тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст ки Opel Astra F дар кузифи Sedan, светои бриз шампанс. соли барои 1997 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотораш мега 1.6 Astra J мега соҳибаш коробкаш механика. ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин 1 сола тонировка дорад, 1 сола ҳуҷҷат, люк дорад, кондитсионер, 4 та балон 90%, монитор ва 4 дискови рамашка. мошин 100% мегад омада бинем. нархи мошина мегад 55 та мегем, бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. вариантҳои алишам аст ки ягон Toyota Corolla боша мега алиш мекунем, яъне ки як там ҳамин Sedan бо қатиша тага Nexia аст. агар фора ҳар душа метиҳам, мақсад ки ягон Corolla мошини боша мега алиш мекунем, яъне ки вариантҳои худтона пешниҳод кунем алиш тоқа ба Corolla кати. агар кадоми сумка доред, нархш 55 муомила дорад. якум рақамош рақамҳои Тисел ва дуюмаш мегафон аст. WhatsApp ҳам пайваст доранд. шахсоне ки харидори аниқ боша мегад муомила мекунем, мошин дар ноҳияи Вахшда. маромад дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гирем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст баъдрон ки инам хеле светои золотисти. соли барои 2009 соле ки сӯшориш бензини холия, моторш 2.4 литр, коробкаш автомат. саистани мошин мегад нахадой мошин мегад ҳолати беҳтарин да. мошина мегад нав овардаги аст, мегад соҳибаш кадоми даки маъқула мегад занг занам. нарша мегад ягон сум муомила мекунад, бисёр не. нархи мошин мегад 88 бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе да. харидори аниқ боша мега ай назди капот мегад муомила мекунем. моторш 2.4 коробка автомат. нархи мошин 88 дар Душанбе. мошина мегад нав ба ҳамин наздикӣ овардем. ҳай шахсоне ки харидори аниқ бошед, маромад дигар маълумотои пурраша гирем, беҳуда мегад нороҳат накунем. фақат амхали харидори ятага амхали Corolla доранд. маромад метавонем ки агар харидор ки бошед, ё ки ҳамин Camry ё ки ятага Corolla аст, метавонем ваиш ҳам рафта бинем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст ки соли барои 1996 дӯшвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробкаш механика, саистани мошин мегад нахаду. мошин мегад краскаш сода аст, 4 та балон мегад 90%, мотор мегад сода аст, масла намехӯрад. хай балоншам ҳолати кори аст, салоншам тоза, радной краска. фақат як ҳуҷҷатшам мекунем, мегирем фақат газ ва ҳуҷҷатош бурчидаги мошин. дигар 100% маълумотои пурра тариқи телефон. нархи мошина мегад 19000 мегем, бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. 19000 сомон муомила мекунем, ё ки ба ягон Corolla мега алиш мекунем, яъне Corolla як кати алиш мешавад. мақсад ки вариантҳои худтона пешниҳод Corolla як дай вариантона пешниҳод ки ҳамин як та Opel Sedan ва як Nexia ҳардушон ая удам аст ки ба Corolla алиш мекунанд.
шахсоне ки агарам хали вариант дошта бошед маромад занг занен алишка ёки қатъи шумак кардид маслиҳат кунед маромад бештар маълумот аз рақамошон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class ҳечка объёмни. соли 1999 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. объём мотораш 2 литраи коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд кондитсионер дорад, люк дорад, аккумулятораш мегӯяд пачка электропакет дорад. ҳай мошинча мегӯяд беҳтарин ҳолат дар яъне ки ранги классик тофтисай мақсад ки обшиби сода мошин 4 дискаи рамашкам дорад. нархи мошина мегӯяд 60 тан мегӯем бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе даки нашуд танировка ва ҳуҷҷаташ не ки ягон чи гуфтагӣ нест. бо хай шахсоне ки мехарем маромад бо занг зада маълумотша гиред. то қасуми холем мошин дар пойтахт 60 савдо дорад. метавонед занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае ки светои сафед. соли 1998 ҳастае ки сӯсфириш бензини холӣ, объём мотор 0.8 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аккумулятораш пачкай балон ҳолати кория хай мақсад ки мошин мотор салон тоза. якдиҷош не камкам мақсад ки хеле ранги пӯсидагӣ бори дорад. мошин дар суратам маълума хай хутон бинем бо камтар мелич кор доштае. нархи мошина мегӯяд 13 000 мегӯем бо арзон мекунем ёки ба ягон мошини тикоам алиш мекунем. мегӯяд тоқа ба мошини тико алиш ба сумаки 13 000 мошинча айни ҳол дар шаҳри Турсунзода не ки Регарда қарор дорад. шахсоне ки мехарен ёки алиш мекунем маромад занг занед бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочной вагонае. Opel Astra J ҳастае ки дар кузуфи универсал караванаш. соли 2006 сола мегӯяд соҳиба сӯзишвориш мегӯяд бензини холӣ. объём мотор 1.6 литраи коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин вагона мегӯяд соҳибаш. шахсоне ки мегирем бо қатчор алоқа карда пурсен. нархи мошина мегӯяд 58 та мегӯяд бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷа тарафи Истаравшанда. шаҳри хуҷанда обшем 58 та савдо мекунем мегӯяд мошини вагонай ягон камбамаш радной аз худашае. ҳаст рақамошон TCL кор мекунад. шахсоне ки мегирем маълумот бештар маълумотша бо занг зада пурсен. дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкора фаромӯш накунед ва навори моро дар ки ҷое ки метавонем подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки мошинои советский ВАЗ 2106. соли 1999 ҳастае ки сӯсфириш газ бензин, объём мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои престиж ҳастае бадор ки списни ҳастае ва дуташ простой ҳастае. хай мошин мегӯяд намхали свето ҳастае салоншам боли меда мошинча мегӯяд нахадба ҳастае мақсад ки созае. нашуд хай ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нест. шахсоне ки мегирем бо занг зада пурсем. нархи мошин мегӯяд 10 000 ҳастае бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 10 000 сомонӣ муомила ва савдои хуб дорад. ҳаст рақамошон TCL кор мекунад. маромад занг зада бештар маълумотша гирем. ва дӯстони азиз аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима агар харидор ки бошед дар комментария нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. кадом маркае ки мехаред нависед агар ки мо ёфтем пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ Daewoo Nexi бояд дига. соли 1995 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотор 1.6 литраи коробка механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошин мегӯяд сода ҳастае мақсад мелич кор дорад не ки ба хайра мегӯяд мотор соза мегӯяд камтар танашда мелич кор дорад мегӯяд соҳибаш хай ягон сум мегӯяд минус мекунем танир аз худаш. нархи мошин мегӯяд 9 000 ҳастае бо савдо мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникулда. 9 000 Daewoo Nexi 95 сол рақамошон TCL. шахсоне агар харидори аниқ бошем бо занг занед қатчон муомила кунед. то қасум мегӯяд срочная маромад метавонед занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон ки Opel Hatchback ҳастае ки соли 1997 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рости гап маълумотҳои мошин хай камтарак ҳастае. шахсоне ки мегирем бо худтон занг зада пурсем.
мақсад нагуфтем ки чашкош варӣ дора надора ки намедонам бо хайхтор тамос гирифта пурсем. нархи мошин мегӯяд 32000 аст. бо савдо мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. 32000 муомила дошта. шахсоне ки мегирен маромад занг занед. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка бояд таъдига соли бори 1995 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 8 литра коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд мақсад простоя не ки полни объемни кадаги аст. 95 сол полни объемни кадаги. нархи мошина мегӯяд 40000 мегӯем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбе. 4 дисковой рамашка 4.80%. хай мошин обши сода мегӯяд. инам хеле светои сиёҳ астае. ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонед. рақамҳошон мегафон астае. ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира занем фаромӯш накунем ва агар имконият бошад навора подписаш кунем. чӣ намуд маркаи мошине ки ба шумо лозим аст дар таги видео нависед. мо дар видео оянда ёфта ба шумо баҳри шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2106 бояд таъдига ки срочная бо нархи арзон. соли бароишаш 1987 астае ки сӯзишаш бензини холӣ. объем мотори 26 литр. коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нозада пол оборот заводӣ бошад. мотор мегӯяд соз. аккумулятораш мегӯяд пачка ва самбуферои қимати калоно дорад. нархи мошин мегӯяд 6500 сомонӣ бо ягон сум мегӯяд арзон мекунем. илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунем. фақат харидори аниқай намеақибаш камтар кор дошта. нархи мошин 6500 сомонӣ бо ягон сумша мегзарам. ҳасте рақамошон мегафон кор мекунад. шахсоне ки агар харидори аниқ бошен метавонед занг занед. хоб ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.